ҳайати расмӣ ва иштирокчиёни рӯзҳои фарҳангии Федератсияи Русия дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар шаҳри Турсунзода роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, аҳли ҳунару санъат ва мухлисони сершумор бо самимияти хоса пазироӣ намуданд. Кто с миром к нам пришел, мы рады вам распахнуть души врата. Здесь, в нашем крае лучезарном, извечно правит доброта. Под куполом небес высоких, здесь каждый светом озарен. Те, кто сады и реки видел, навеки ими покорен. И чтит добро, законы мира. Трудолюбивый наш народ, венок содружества навечно, цветок души его вплетет. Добро пожаловать, дорогие гости! аз истиқболи самимонаи мардуми меҳмондӯсти як гӯшаи Тоҷикистон аҳли ҳунару санъат болидарӯ гардида зимни пешвозгирӣ суруду таронахонӣ намуданд. баъдан меҳмонони рӯззабон аз боғи ғалабаи шаҳри Турсунзода дидан намуда ба худ таъсироти нек бардоштанд. Инчунин зимни боздид аз боғи ғалаба меҳмонон аксҳои хотиравӣ гирифтанд. Сипас дар кохи дӯстии шаҳри Турсунзода барномаи консертии ҳунармандони гурӯҳи филармонияи шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия баргузор гардид. дар чорабинӣ роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва дигар меҳмонон ҳангоми суханронӣ қайд намуданд ки муносибатҳои фарҳангии халқи Тоҷикистон ва Русия таъсири адабиёти классикӣ ва муосири рус ба адабиёти тоҷик, нақши он дар тарбияи кадрҳои соҳаи фарҳанг, аз ҷумла театр ва синемо, доираи ҳамкориҳои фарҳангии Тоҷикистон ва Русия сол аз сол рушд мекунад. Приветствую вас в городе Турсунзаде, на родине великого таджикского поэта Мирзо Турсунзаде, в городе труженики, в городе металлургов, в городе огромного исторического и культурного наследия. Хуш омадед, добро пожаловать! намояндагони вазорати фарҳанги шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия низ дар рафти сухан иброз доштанд ки ҳунарнамоии ҳунарпешаҳои Русия ва намоиши аккосӣ ки зебоии манзараҳои сарзамини Русияро инъикос мекунад, на танҳо диққати тамошобинони тоҷикро ба худ ҷалб мекунанд, балки дар рушди муносибатҳои дуҷониба заминаи мусоид фароҳам меоранд. барномаи ҷолиби ҳунарии гурӯҳи филармония манзури тамошобинон гардид ки бо рақсҳои мавзуни гулдухтарон ва рақсҳои шавқангези мардона қалби аҳли толлоро тасхир намуд. бояд гуфт ки баргузории рӯзҳои фарҳангии Федератсияи Русия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо дастгирии вазорати фарҳанги ҳарду кишвар роҳандозӣ гаштааст, дар рушди муносибатҳои фарҳангӣ ва дӯстонаи ҳарду ҷониб такони ҷиддӣ мебахшад. барномаи консертии ҳунарпешагони гурӯҳи филармония ки маҳорати волои худро дар рақсҳои ҷаззобу сурудҳои дилнавоз нишон доданд, аз ҷониби сокинони гуногуни миллати минтақа бо кафкӯбиҳои бардавом ва гулдастаҳои бешумор пазироӣ гардид.